салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз як бурга доказатон мекунем ки мо оппозитсия надорем. мо дар Европа клоун дорем. ай кабири саркарагӣ то последниша клоунан ино. ҳамин видеое ки кисан зидим мара ханда мегирад. мардаки калон ислома хуб медонистад. видеои моро ман тамошо мекунам, механдам, сарма меқапам, фикр мекунам, мегӯям ин қадар ё бесаводам. баъд мегӯянд ки мо оппозитсияем. но намедонанд чо такое оппозитсия. ё номи оппозитсияро ҳайф кардагӣ аст, номи политика ё ҳайф кардагианд. ба ҷои бибирояд видеообращение кунад, бигӯяд ки мо ҳамин гапот норозӣ ҳастем, намирӯз биё бибироем гап занем, саволу ҷавоб, ранги дига миллато не. клоунда клоунан ино. ё просто бесавод бумбумбуман ино. ай тураҷозодаш саркардагӣ. шояд шумо мара мусро хоино гӯш кунед. тураҷозодаи шумо 1% саводи мара надораст. шумо мефаҳмед мара? ҳамаи шумо барои мара никтое. ман ҳамаи шуморо тухмтор мекунам. ҳамата 2 сол мешавад ки ман зидди шумо мусро барои бурдесам. хоино ягон одами баақлта наёфтаман. надорен ягон одами баақл, надорен ягон одами басавод. соф чорте намад. чорт ба ҳарфи калон чорт навишта мешавад. лаънат ба шумо. ман шуморо шикастон метавам. группаи бисёр экстремисто, ин азатиёи террористои запрешено бо 3-4 шакали дигар. фақат ба пеш пагамо эфир даем. ман ёра медонам аҷайси чикоршон кунам. мо ислома хуб медонем, ту мора гӯш кар. баъд картникора мемонанд мара ҳақ кайгиану баъд бовар кунед накунед. детский сад ёмаё, детский сад. баъд комментария бо менависанд. ва баъд суратҳои одамое ки менависанд ки тамом ту қадиё бозӣ накар, мемонам кияну бо дар эфир. охир роша ира нигоҳ кар. чиста террорист. чиста. намтари шакал, намтари шакалбек. ранги номиш чӣ буд? имрӯз фақат депортатсияш мекунанд. ай Европа. террористш гуфтам, буромад ту мана террорист гуфти ҷавоб медиҳӣ. ба ман навиштан аз сар кардам. намо давлате ки буд номша нагирам. ҳар рӯз менавиштам. ҳар рӯз рӯзиш буд ки то 2 бора навиштагим ки ҳамин одама дар назорат бигирем, спонсорӣ мекунад террорист. и ба гапи ман шид. мусро шумо барои мана наскиен. группаи бисёр экстремисто, ин назатиёи террористои запрешено, 3-4 мусри дигар, ай Афғонистон, 3-4 мусри дигар, ай Сирия ва дигар давлато. шумо наскиен ки ман шуморо мекашам, мепартонам. шумо дигар хел фикр кунед. хорошо? тоҷикистони азизам, фақат ба пеш.